салом ба кулли мухлисони дастаи беҳтарини олам, яъне Барселона. Дастаи мо дар равзанаи трансферӣ фаъолтар шуда истодааст. Баъд аз он ки Витер Роке расман бозингари дастаи Барселона шуд, дарҳол як хабари дигари расмӣ ва хушкунанда омад. Иниго Мартинес футболбози нави Барса гардид. Ин бозингар ситораи саршиноси олами футбол нест, аммо ин трансфер дақиқан хуб аст. биёед дарк кунем ки ба хотири чӣ ин гузариш ба нафъи дастаи мо мешавад. Чанд андеша дар бораи трансфери навбатии Барселона як лаки қиматбоҳи худро гузоред, то ин ки ин видео ба дигар мухлисони Барса ҳам паҳн гардад. Ҳамчунин агар то ҳол ба телеграм канали Барса тижи обуна нашуда бошед, то ин хатогиро ислоҳ намоед, зеро дар он ҷо хабарҳо дар бораи Барса зуд мебароянд ва ҳамчунин шумо метавонед хабарҳоро бо дигар мухлисони Барса муҳокима намоед. Ссилкаи телеграм канал дар описаниеи ин видео. Акнун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки давомаш гуфти бобои ғулом қызиқ мегузарад. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳар вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Иниго Мартинес пеш аз ин 5 сол дар дастаи Атлетик Билбао бозӣ мекард ва акнун ӯ баъиси агенти озод ба сафи дастаи Барса пайваст шуд. Футболбози мазкур ки баск аст, тамоми карьерашро дар сафи ду дастаи баско гузарондааст. Акнун бошад ӯ барои фатҳи қуллаҳои баланд ба Барса меравад. Мартинес дар синни 32 солагиаш ба чунин қарор омад ва хеле хуб ки ӯ қарори худро ба нафъи Барса қабул кард. Пеш аз кушодашавии равзанаи трансферии Барса ду вариант дошт: ё дифогари канори рост ва ё ҳимоятгари марказии хуб даъват карда шавад. Тавре шумо медонед дар бозор айни ҳол бо он пуле ки Барса дорад, ягон бозингари созро дар канори рост пайдо карда намешавад. Иниго Мартинес бепул буд ва Барса инро истифода бурд. Дар мавқеи ҳимоятгари канори рост Барселона шояд дар охири равзанаи трансферӣ ягон футболбози сатҳи пасттарро биёрад. мавсими гузашта нишон дод ки мо дар ҳимоя мушкилиҳои калон дорем. Ҳамагӣ се ҳимоятгари хуби марказӣ аст дар даста ки ҳар се нафарам асосӣ ба ҳисоб мераванд: Араухо, Кунде ва Кристенсен. ҳар боре ки мо дар ин мавқеъ мушкилӣ доштем, ҳамеша ба майдон Кристенсен меомад. бо назардошти он ки Алба аз Барса рафт, Алонсо бояд ба пуррагӣ ба канори чап равад. дар ин сурат Барса дифогари чоруми хубро пайдо мекунад. ӯ метавонад дар схемаи бо се дифогари марказиам бозӣ кунад. ҳамчунин аз байни ҳамаи дифогарони марказӣ ӯ ягона нафаре хоҳад буд ки бо пои чап 100% бозӣ хоҳад кард. ин ҳам ҳаятро васеъ мекунад ва ҳам барои рушди бозии даста таъсири нек дорад. Мартинес ла лигаро аз А то Я аз ёд медонад. барои мутобиқшавӣ ӯ вақти зиёд лозим намешавад. дар рафти мавсими тӯлонӣ ӯ бояд хати ҳимояи марказро бо дасту пои худ қабида бархе аз нимҳимоятгарони дастаро аз корҳои нолозим дар мавқеъ холӣ кунад. агар ба усули бозии Мартинес назар кунем, ба Климан Лагле хеле монанд аст. фарқият дар он ки Иниго Мартинес стили агрессивӣ ва пуршида дорад. назар ба Лангле ӯ метавонад ҳаракатҳои хеле зиёди фоиданок кунад. дар баъзе ҳолатҳо чунон менамуд ки ба Лангле маҳз ками агрессия нарасид ва барои ҳамин ӯ дар хатти ҳимоя нафари асосӣ шавад ва мавқеашро пайдо кунад. метавонед ӯро Лангле калон ё Араухои кӯчак ном баред. ин футболбоз баск аст ва бо баско шӯхӣ кардан дар майдон хатарнок мебошад. аз ҳар нигор ба ин трансфер назар кунем, танҳо фоидаи онро мебинем. кори ҳамлагарони рақиб хеле душвор мегардад. новобаста аз он ки Мартинес интихоби чорум дар хатти дифои марказ ҳам бошад, бо назардошти мавсими тӯлонӣ метавон бовар кард ки ин футболбоз вақти хеле зиёди бозӣ хоҳад дошт. шояд ин бозингар моро ҳайрон кунад, ба мисли оне ки замони Кристенсен бо бозии устувораш ҳамаро ҳайратзада карда буд. ин трансфер бар зарари Эрик Гарсия аст. ин дифогар акнун метавонад ба гӯшаи фаромӯшӣ равад. тасаввур кардан хеле душвор аст ки Гарсия дар куҷо ва кай бозӣ мекунад. дар Барса ба ӯ дақиқан вақти бозӣ намерасад. Гарсияро лозим аст то ба дастаи заифтар равад. дар клуби оддитар аз Барса Гарсия метавонад ҳимоятгари асосӣ шавад. метавон ҳамаи ҷиҳатҳои ин трансферро баҳо гузошта ба хулосае омад ки гузариши Иниго Мартинес танҳо ба фоидаи Барса хоҳад буд. ба хави ҳамин чиз намерасид. ӯ ҳамеша мегуфт ки ҳаят бояд васеъ бошад. зарфияту иқтидори каталониё бояд бардошта шавад. агар Араухо фарз кардем осеб бардорад, бояд аз захира як нафаре ба майдон ояд ки ӯро ба таври арзанда иваз кунад. Мартинес чунин нафар аст. бархе аз мутахассисони соҳа ҳатто пешгӯӣ мекунанд ки дифогар аз кишвари баско метавонад ҳатто мавқеи асосиро ҳам дар Барса пайдо кунад.
агар хави бо се ҳимоятгари марказӣ бозиро ба роҳ монад ба Иниго Мартинес имконияти беҳтар дода мешавад. Бо ду дифогари марказӣ ҳам хави метавонад дар баробари Араухо маҳз ҳимоятгари 32 соларо истифода кунад. Агар ӯ ба сафи даста пайваст намегардид, бовар кунед дар рафти мавсим мо аниқ пушаймон мешудем ки чаро як дифогари марказиро ба сафи худ ҷалб накардем, дар ҳоле ки имконият буд. Иниго Мартинес ба оилаи бузурги Барселона хушомадӣ. ба ҳамин тамом дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.